Муборак, эй бародар, иди Қурбон. Худо ризқи туро созад фаровон. Ҳама рӯзу ҳаётат ид бошад, ҳамеша шод бошӣ байни ёрон. Дар ин рӯзи фархунда аз даргоҳи Худованди Мутаол бароятон хонаободӣ, сарбаландии, хушҳолии зиндагиро таманно дорам, ки ин иди саид ба хонадони ҳар яки шумоён файзу баракат, бахту иқболи баландро арзонӣ дорад. Сад меҳру вафо миёни ёрон бошад, сад меҳру вафо миёни ёрон бошад. Дӯстони маро Худо нигаҳбон бошад. Иди саид ба ҳар яки шумоён муборак бошад, азизон.